Ассалому алейкум бародаро. Касе ки монтаж ютуб хати сар кор дора, касе ки монтаж мекунам ва программаи беҳтарин гуфтестай ва ман рӯз мегум ки ин программа кадом программа? Ин программа KineMaster нест. Шумо меге ки KineMaster ай ҳамаша беҳтарин ай. Ҳо KineMaster-ам зурай не ки ма ай уда чем Power Director азу. Чун Power Director мегум ай зурай. Барои чи якам тарма гав мезанам. Медурем хай. Вақте ки бародаро и амияташ чиай ки яқиниш амиай ки ира ма ай версияи кӯҳнаша гирифтам. Ай ҳами Яндекс кофтум ай ҳама охироноша кофтам. Я 5-6 та скачат кардам. Баъд ҳамира версияи кӯҳнаша ёфтам, скачат кардам, гирифтам. Ин версия беҳтарин версия. Барои меҷиқем нови проект инаи 16 тақсими 9 кадагиай. Инайше ютубда кор мекунем. Хеле ютубда кор мекунем. Меҷиқем ок. Ва иҷа буфурата вибрат кунем. Ё инҷа сурат, музыка, чизи маҳфулайта. Ё ки инаи знаки ки стоп ҷиқидагай ко пешинаи чида меҷиқ. Ина пешина намида. Ҳамра меҷиқи. Иҷа бо як бурга худаш мега ҳамин ду бор датураам телефон мезани, ҳеҷ чи намебурора. Баъд программа ина мехеб. И программа бо иш зурай ки ҳо дар программаҳое ки вақте ки ту як голос тач мекунӣ ё ки монтаж мекунӣ, дар ҳамун поёни видео мебурора ки ма девин по KineMaster мебурора. Ҳами бисёри одамода неприятняй. Ва инами программа намебурора. Ва ма гуфтаниям ки инава ма як бор нишонтон метам. Ба ин программа ҳама корша карда меша. Программаи беҳтаринай. В общем видео бисёр нашава. Гуфтам ма ами резко мегирем нишонтон метам ки инами нишона метам. Инаи знаки наида мечиқи ина знак бо худаш кадагай. Ҳамҷа ма яди сурат мегирам, я шуморо нишон метам ко ҳами мебурора. Чиз инами ду бор датури ҳамун чиза интихоб кардем меҷиқи. худаш парида дуромадан мегира. Баъд ҳамин кнопка стоп кистагай як бор дига меҷиқиш. Датури ҳамин чизи даму сурат гирифтагӣ дар ини поён ҳам як ду бори дига меҷиқи мешава ва мегири ҳамҷа туғриш мекунӣ. Инам хай туғриш мекунӣ. хуш рухай бо ма мегум вақт мисо наша барои ҳамун. Ва инам хай бо инаи бо инамро меҷиқи. Икарат инами я майда када фона баротун нишон метам. Видеоро меҷиқи. Фоне ки чи ин подписаться фоне ин мешава ки фона фон инами фона тоғри мекунӣ. ини қаламака меҷиқи бо инишам ҳечбаштага я бургера меҷиқи. ада кроп то метадагир ҷами фон я бургера меҷиқи. наи хата сад мекунӣ бо ҳам стопа меҷиқи. ина фон хай бародаро не ки ҳамин силка ҳамира ма як хато кардам ки нагирифтам да. барои бародаро букове меёве барое ки ҷӯянда ёбандаи воқеъ дар амони худо видеорам бисёр нашава. хай бо касе да мефора ки
кор кунии ҳамира дар ин программа ёдаш бутам. Хай чихе скачат мекунӣ, чихе чӣ мекунӣ, чихе в общем дигароша бинависе, ма бо нишон додам. Ай майли, дар паноҳи Худо.